замоне кӯдаке назди модараш омад ва пурсид: модарҷон, барои чӣ худованд вақте ба ту биҳиштро ҳадя кард, онро зери поят гузоштӣ? модар фарзандашро ба оғӯш гирифт, навозиш кард. ҳамон гоҳ дар чашмони модар ашк ҳалқа зад ва гуфт: фарзанди азизам, ҷигарбанди модар, вақте худованд ба ман биҳиштро ҳадя кард, ҳамроҳи биҳишт ту низ будӣ ва ман туро рӯи каф бардоштам ва биҳиштро зери поям ниҳодам. обрӯи аҳли дин аз хоки пои модар аст. ҳар чӣ дорад ин ҷамоат бо дуои модар аст. он чӣ дар васфи биҳишт фармуд қуръони карим, соҳиби қуръон бигуфто зери пои модар аст.